фонди хайриявии Ормон аз номи кулли мардуми саховатпешии диёр ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Индиго Тоҷикистон, ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ТТ Мобайл Мегафон Тоҷикистон, ба ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Вавилон Мобайл, ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Такком Зет Мобайл, ба ҷамъияти саҳомии кушодаи Алиф Бонк, ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Душанбе Сити, ба ташкилоти амонатии қарзии Хурди Ҳумо, ба ҷамъияти саҳомии кушодаи Коммерсбонки Тоҷикистон, ба ташкилоти амонатии қарзии Хурди Матин ва ҷамъияти саҳомии кушодаи Бонки Эсхата барои ҳамкории судманд дар кори хайру сахо сипосмандӣ изҳор менамояд. ҳамчунин арзу сипос барои ҳамкорӣ дар фаъолияти эҳсонкорӣ ва марказҳои савдои Аниси Хуҷанд ва Аниси 34, маркази савдои Хуршед, Доро, Донак, Абдулазиз, Исматуллохон, Абдуллоҳ, Сабзина, Класс, Сафия, Хуршед плюс, Тоҷир, Муҳайё, Гулистон, Арзанда, Шарифҷон, Азамат, Кабир, Раҳимӣ, ба қаҳвахонаҳои Таҷбургер, мантухонаи Тӯтинисо ва ба мағозаҳои Чил, Яхмоси Хуҷандӣ рақами 1, Дастиёр, мағозаи 3-9, Зебо, мағозаи 44, мантухонаи Тӯёна, Шириниҳои Тоҷикистон, мағозаи Форам, Шириниҳои Яклаҳза, мағозаи Ҷонон, Шириниҳои Дилбархон, мағозаи Марьям, маркази савдои Суғд, Шириниҳои 55, мағозаи Чороҳа, маркази савдои Махсус, мағозаи Пиксел, маркази савдои Истиқлол, ошхонаи Миллии Самарқанд, мағозаи Сафия, ошхонаи Нури Самарқанд, мағозаи Себарга, ошхонаи Тошканд, мағозаи Дӯстон ва ба мағозаи Оазиси маҳаллаи 19 аз номи барномаи хайриявии Ормон сипосмандӣ изҳор менамоем. барномаи ҷамъбастии Ормон имрӯз рӯҳии идона дорад, зеро ки то ин муддат дар чаҳорчӯбии барномаи хайриявии Ормон бо кӯмакпулии мардуми саховатпешии диёр кӯдакони зиёд аз бемории худ шифо ёфтанд. инҳо Дилангез Маърупова аз шаҳри Истаравшан, Муҳсинҷон Султонов аз ноҳияи Ашт, Муҳаммад Расул Рустамов аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шукронахон Бобоева аз шаҳри Исфара, Наимҷон Ғафуров аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Мансурҷон Ғолибзода аз ноҳияи Ашт, Асанбону Қирғизбекова аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ғолибзода Шаҳриёр аз ноҳияи Ашт, Дилшода Турсунова аз ноҳияи Спитамен, Муҳаммад Расулов аз ноҳияи Деваштич, Ғанизода Умарҷон аз шаҳри Конибодом, Назирзода Фараҳманд аз шаҳри Исфара, Ҷавоҳир Бобоҷонов аз ноҳияи Спитамен, Асал Эргашева аз шаҳри Истаравшан, Иброҳимҷон Абдуқодиров аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Мишгона Ҳалимова аз шаҳри Хуҷанд, Маҳками Ситора аз шаҳри Гулистон, Бахтиёр Оқилов аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Хуршеда Байзоева аз шаҳри Зафаробод, Шокирҷон Қосимов аз шаҳри Хуҷанд, Низомҷон Насимҷонзода аз шаҳри Бобоҷон Ғафуров, Осиё Улуғбекзода аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Талабшо Ғаниев аз шаҳри Конибодом, Зарифҷон Абдуманонов аз шаҳри Исфара, Сӯҳробзода Субҳиддин аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Олимҷонзода Мадина аз ноҳияи Зафаробод, Тошева Зарина аз вилояти Хатлон, Умарқулова Жасмина аз ноҳияи Спитамен, Эрказода Ардамеҳр аз шаҳри Панҷакент, Ҷабборова Сумайя аз шаҳри Конибодом, Шодизода Ҳабиб аз шаҳри Исфара, Зайнаб Атобоева аз ноҳияи Ашт, Фарангиз Умарқулова аз шаҳри Исфара, Ғолибҷон Холматов аз шаҳри Хуҷанд, Хуршедзода Саидҷалол аз ноҳияи Деваштич, Маҳлиёхон Мирсулаймонова аз шаҳри Исфара, Ҷонибек Мусоев аз шаҳри Истаравшан, Шаҳноза Султонова аз ноҳияи Ҷаббор Расулов, Мадинаи Абдурашид аз шаҳри Истаравшан, Ҳотамҷон Аҳадҷонов аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Сабрина Маъмурова аз шаҳри Хуҷанд, Алиҷон Ҳазратқулов аз ноҳияи Ҳамадонӣ, Сулҳия Пардаева аз шаҳри Истаравшан, Абдуҳакимзода Аниса аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Ҷамшеди Шукрона аз шаҳри Хуҷанд, Худоёр Узганов аз ноҳияи Ашт, Исмоили Хайруллоҳ аз шаҳри Хуҷанд, Зуҳриддин Сангинов аз шаҳри Истаравшан, Муҳаммад Сироҷ Наврӯзов
از شهر پنجکند، یوزرسیف مومینف از ناحیه ظفرآباد، مهران جولیوه از ناحیه جبار رسولف، عبدالرسول رحمانف از شهر ایسفره، مژگان حلیموه از شهر خوجند، زنوره یلداشوه از ناحیه اشت، محفوظه بابابیکوه از ناحیه مسجاه، شخروزه محمدجانوه از ناحیه اشت، مهرینیسا عبدالخالقوه از ناحیه باباجان غفورف، خدیجه خان عریپوه از شهر ایسفره، معروف جان آتبایف از ناحیه باباجان غفورف، فاروق ایشانف از شهر ایسترفشند، رحیموف میرزا رحیم از شهر خوجند، دلفوزه حلیمزاد از ناحیه عینی، فاطمه دوسمتوه از شهر خوجند، نرزیزاده سودابه از ناحیه عینی، رحمان فردوس از شهر بوستان، منیژه خان محکموه از ناحیه باباجان غفورف، جمعبایو و مینا از شهر پنجکند، سبحان ستارف از شهر خوجند، سردار اسماعیلف از ناحیه سپیتمین، حامیدی ظفر از ناحیه جبار رسولف، خوشروز اشورف از ناحیه دیوشتیج، خورشید جان حکیموف از ناحیه باباجان غفورف، کینجه شکرانه از شهر ایسترفشند، خورشید زاده مدینه از ناحیه ظفرآباد، قهاری عبدالرحیم از ناحیه باباجان غفورف، تاجیبای زاده کامران از ناحیه سپیتمین، یاسمین خان یونوسوه از شهر خوجند، عبدولی زاده محمد جان از ناحیه باباجان غفورف، سغدیانه سمتوه از ناحیه مسجاه، عبدالمنان زاده اکبر از شهر کانی بادام، علی جان زاده شیرینه از شهر گلستان، عابده و سمیه از ناحیه عینی، اعظم زاده عزیزه از ناحیه باباجان غفورف، یعقوبی مژگانه از شهر ایسترفشند، جسور بیگ رجبلیف از ناحیه سپیتمین و جهانگیرزاده مریم از ناحیه باباجان غفورف می باشد. شماره کودکان و نفرانی که پس از مراجعت و اشتراک در برنامه خیریوی آرمان شفا یافتند روز از روز می افزاید. برنامه آرمان به همه ارادتمندان و محبان و مخلصانش سلام و پیام سپاس می برد، چون همیشگی به رقم کوتاه 1519 زنگ زنید و در کار خیر و ثواب همراه باشید. خداحافظ.